кора, марҳамат, метавонед, ки муроҷиат кунед. Номерҳои мо 982 8 982 69 55. Авиакассаи шаҳри Екатеринбург. Фақат мо як номер дорем барои авиакасса, ки 55 аст. Ягон номерҳои дигае, ки авиакассаи самбои нависондагӣ бошад, бовар накунед. Танҳо як номер дорем: 982 69 55. Авиакасса дар хизмати шумо дар шаҳри Екатеринбург, Технический 10, корпуси 1 мебошад. Марҳамат, дӯстони азиз, кадоме ки билетхар аст, метавонад, ки ватсап мода нависа. Лабай, азима язнара, азима не язнара, вай намера, вай мерад, вай дигар охи. Кай гуфт? Хай, заправка накунак, ҷо бармаш. Одамои заправка накунам. Майли, охи, заправка кунам, 1000 сум заправка кунам, баремш. Як ҳафта мебарем, меёремш ба 1000 сум. Э, не, ман бо ман назнамем, як каси дигара бурдан овардан. Беха ражат кунам. Момата ғам набоша. Тысячу не разменяй. Нечем разменять. У нас больше всего безнал идет. Тысячи, тысячи. Дӯстони азиз, марҳамат, дар алоқа бошед. Авиакассаи шаҳри Екатеринбург дар хизмати шумо. Баха, биё, пишма бирем, уҷа туда наздик мешава. Пишма. Ёки Репина бирем, бегам. Репина бирем. Репина зура. Чётко. Зура, хаме. Мерем, ҳичи гап нест, бовар кун. Ҳозираш ягон гап нест, бовар. Инам хеле гап. Короче, биги, айҷа ай болои стол ҳамаша биги, стеклора. Пол не? Пол не, биги ама. Юра, метимелим пули? Ай тараф мизаниш? Не, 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 не. Ози амора туғри мекунем, ози ама. Не, не, дар мани. Э, бира кёли он кас ме диза ягон чиста бад. А, дар наушад, не? О, науш. Салом, салом, дӯстони азиз. Привет, дорогие друзья. Чӣ? Ҳеч надорад даншӯй боша. О. Ин 97 сум чизам. Боз мебинад, 99 сум гирифта, як сум шуд. Ам хеле бидай бугага, не? Шаб хона дардим. Тамом ше. Алейкум вассалом. Тамбойда. Кор мерем чи? Биё, биё. Э, не, мо мардакем, мо кай гирифтардем? Мо мардакем. Мардако шав мегрезанд. Баъди соати 6 мегрезем, ака. Баъди соати 6 гам микроскоп ки бикор намеёбем. Аэропорт добро намеёбем буда. Майли, биё. Чӣ мегӯянд? Чӣ гапанд? Чия? Давай, синне. Чӣ мегӯянд? Ман телефон чикор кардам, онро бинам. Оно пеши усто бра бугӯ. Чхе? Чӣ мегӯянд? Чхе? Пеши аз над бра бугӯ. Ахи чи то бечора пеш мо нест. Язната? То бигӯ. Э, ози стекло вардам дидӣ? Не, я SPC. Ами я табир басе ба амро чикор Я мекунем? та. Сионаю. Нагирай. Ина ё медонӣ чанд? О, чӣ хел чӣ овардӣ? 14, намедонам. Фломастер дар ҷой? Ку? Мебирам нависем. 14. Мара. Унҷа буд? Чӣ боша? Ты ҷо кардем фломастера? Я уҷа ба фикрам. Не, не, охе, ну дина додум ма. Ина духи гуфтаги. Ку? Нест, узар буд. Чи? Фломастера. Мумкин ҷошта бошам ондаша. Салому алейкум, дӯстони азиз. Кадоме дар билет дар кор боша, марҳамат, дар комментария нависед. А 14. Ира уй карда бусо. Намедонам. Ӯ чӣ хеле ишка? Қайчи қатям ба фикрам. Чӣ кардем ишка? О, шоре шуда ки. Оҷи як кор кун. Аму язнара буди корша буд кун. О, язна корш буча там стекло. Исреко? Накоем, шон шед. Ами язнара корша буд кун, мошин гап гиртеш. Марҳамат, билет каса дар кор боша, марҳамат, гап занед. Авиакассаи Самбои шаҳри Екатеринбург. Ёй, хеле намешава, э, девонавардай хеле мондай дар иҷа. А, понятно. Бигиршон. Медони чи? Оле, бо пакет дигар дорум, моро ҳам бояд туғри кунем. Чи, чи, ки, чи? Чи экзамен? Патена, ё? Патена? Патена меспорӣ? Хе. Урок патента. Ин урок ама. Патена? Ами патена, о, амира бигзаред, тамом ҷон халос. Не? О, партуш бро. Илом аптеп хона. Не? Илом аптеп хона. Илом буги бихона ки патент меспорӣ? Чи? Не сайда патен сорам, сем оста тамом зиёд. Ера граница бо ми. О, амра агар аз ёд кунӣ патента меспорӣ. Амо, амо ҳамаш як чизанд. Ё что так что? О, тайёрӣ ба мо. Знаю русский язык. Э, Биёра ба чӣ маҷина бурдида уҷа? Чиро? Биёра. Да ҳамин ҷо зади сохтора диёна дай метавон просто. Ганҷа. Намеиста, ӯ хеле ремен шуд, дорош мечасп, ош намешава. Мемонишон сарашон хам мешаванд. Оли мо онҷа туғри мекунем. Мемонем шавем чи. Чӣ ка? Стеклора гуфтам. Ҳамаша туғри ка? Ӯ телефонҳои вайронаро дар пеш дар монда. Барои бигирам биравам. Якта, якта. Тамом шаванд? Э, тавба. Билет каса дар кора, марҳамат, пирсам. Билет каса дар кор боша, марҳамат, дар комментария нависем. О, биё репина ё ки репина мерем имрӯз. Оши навора. Мега чӣ гапа мегум оши навора. О, ага не куҷо рафти? Репина. Тамошо мерем. Чӣ қадам бача дар часпидӣ имрӯз? Ро нагу намефаҳмам. Ӯ центр мерақад, бачаҳои ЦЦЦ. Центр. Коля, дар чи айзе? Чида? Экзамен Коля. Куҷо? Чи дар мегирад? Коля. Ой. Ҳамҷа. Чӣ мекунам? Салдури дора. Регистрация мекунам худамро. 5000 я регистрация холиш. Аура трамвай чиқидаги ай? Намедонам ча? Рамашка ҷалай читаре. Та баба инвалид та. Дина як сагра қати ҳамҷа ҷанг шид. Қариб Не? шафуша мешид. Шобара гӯя ҳамраш омад дакмекунад дар сагра дига. Агар не қарак мезадиш ку колера дунё дора. Киё қарак ба? На бача мекунад. Қарш кай телефона гирифта. Мега 10 мошин шин, 10 мошин шин. Хезем биен мега. Хезем биен мега. Ба? Хестуи хуб рафт бечора. Ки? Ӯ мега ки Коля мега? Не. 10 мошин шин. Не, пацана. Кира мега? Телефон да. Не қати Коля разбор кард. Коля қашқалдоқи пиршидаги. Хаб ки дайфи. Телефон ро шарафа телефон зав. Телефон ро шарафа телефон зав. Ина биё биё инҷа биё ҳера ма ҳера бигин. Бои состара биё. Че? Биё алиш кунем ха. Амта телефон дорем ро тимш бара. А экран дай бизанам. Экран шад задаи. Че? Экран дай бизанам теш. Не? А ӯ экрана. Телефон соз буда. Телефон чӣ ном дора? Экран шад гирифт. Айхта соз кунем? Телефони зуру. Биё хайр ӯ ро тима. Мекишад зана. Ту зан кав, ин зан мекишад. Чӣ мекиша? Ӯ ай бачама. Бояд фарқ надора ки бозӣ мозӣ шавам мешавад. Ту бахта гуфтеста. Бахта гуфтеста. Занат при чём? Кӯдакат при чём? И ай бачатай, уш айхта. Худам дорам охи. Аха айхта бтера биги мақбул чи не? Не, вай, вале ина ма хеле мона ма сод мекунам. Э, ма марате гуфти я биги. Хела. Биги бизан шо. Мете пула? Пула мете? Идгардаки, о майла, барам пули намехари чанд суман? 1000 суман. Чанд суман? 500 суман 1000. Экрани холе, 500 ҳазор изо намекаши? Чанд суман бугу охи. Ҳаката имрӯз рӯзе гуфти гапо рӯзи модарон ай. Ман рӯзи модарон ай. Ҳашти мард гуфтам рӯзи модарон гуфтам. Рӯзи модарон ай. 2000 тер рӯзиям. Экрани холӣ шуда, уша не. Бо чӣ хеле буд? Инами чанд суман? Ҳами ҳами 2000. Ҳами туда 2000. Я, я, ин Не, таре ина. Ҳамира буги бара ина 2000. Не, телефона не, экран ша. Телефона буги бара. Э, та гуфти аз гуфти телефона буги бара. Экран ша мегирам, мечаспонад. Оз ама чӣ гуфта? Буги бара 2000. Худаш гуфт. Ти хеле гуфти ку? Майли охи гуфтам. Майли, майли. Те 2000 буги бара. Ма бумон охи. Сим карташ да кун мезанам, ма чӣ мада те. Сим карта ша гирифтеш. Ке зай бача. Чӣ тай гап дизӣ да. Ма кара миллион сомон ма дидам. И хелеш мехеҷа дай дударам ба. О, ҳамаш мехеҷа. Ё хай гӯш кун, ё мона ки чӣ хеле мемон деба надонам я она чо. Ҳол бе аввал 2000 бито охи. Хай бумон охи, ман метим охи ҳам сума, ман ҳам чун. Мега наметия. Не? А метим ма тига. Мегириш охи оҷи сад. Мада нате худам те. А вай бо ма хел ма гаши. Оҷи? Вай дига чӣ надора, флеш флеш надора. Ҳамаша бро додум. Флеш та, флеш намемони оҷи. Я флеш 32 монуш охи. Надо. Набу, надора баъд бумонуш худо. Чӣ бам? Ишери нара игам нест. Кида? Боз меги намемонаш, я 32. Си, Тавба, шукр на Худо. Билет каса дар кунам, марҳамат бародарон, билет авиакасса шаҳри Екатеринбург. Номери телефони мо 982 65 5. Номери телефони мо 982 65 5. 8 хати ё 7 хати. Хати ҳамин 2000. Не, не, сир хати. Сир хат, бана, те, телефони Э, худо қай маҷбур дега қабул кунам. Телефони зур буда. Язда бахшиш ҳам стол тайс кунам. Телефон зура? Номероя 4 та 7 даму дара намегум, номерои кория офиса. О, мекишита. Телефони зура. Чун чӣ мега? Я телефони дига да қайб бизан оғи. Хуб шуда, ака, бо чӣ кор кунам? Ина ма марда ма ира ги ай худет. Ина я ма. Ай Баша. борде. Ку бич хела кор кесе уно. Ма намедонам ту устои охи. Ту бо Ака, ин проекташ ки вазрат надора, аз амена надора. Хушу проекташ сад ки. фоиза худет. На ғалтуна Ма ами шуд. куҷо да бигирим ина ё истора истора худта меом проверка. Мара нагу, ма Шумо ки мара агар дар Рамазон фиреб ки неинҷи дигар куҷо мешав фиреб накунам. Мара қатӣ накида. Дидӣ охи. Ай, ранг гури хитам безорам, ами ҷуротам. Худ дар худат безорӣ. Ма ҷурат нест, ма додаратам. Ам чима безорӣ, ам безорӣ ту я. Бу мега ки мара язда бугу нахой не хали язда зе бу язда. Ин мара Бу язда. ягон хоҳари дига айрам ё бугу Ин мара ку язда. хоҳар мебира. Э, айра хоҳар намешам. Бу нам як каси. На, ин намегум айра, чуро мегум духтари тура? Хоҳар май? Яздаш мегирам. Хай гав нест, ай бугу Аҳмада ҷузва. Ира язна бигирим, Азима. Кадом шам, ало? Азима язна бигирим, ира. Зан дора, гудак дора. Азимам хай ки зан дошта ки сягон ҷуда. Азим? Азим азал дада. Азим. Не, ягон чи. Азим ака гап биромад. Ҳамин мардак барои ҳама чанд сум тиён? 6000. Не, Чия не, ака тоқа? гуфти ки 2000 тиён. Да, дода телефон мети. О, А, биё. агар бе телефон чи? Не, телефон 6000. Биё ба ба телефон 1500 дорум ози чӣ буд бо 500 сум дига метим то. Ҳози метим 1500 500 сум дига метим то хуб. Кай. Ҳози охи. Ҳози боша биё. Ҳози не. Квартираро битиён. Не, ака ман кор надорам ака. Бо дар шоту ман се Биё, мепартам. биё, биё. Биё. 500 сум дига мепартам. О, буҷа. Ку биё. Те ава пули мара бад. Майли охи дар шот партом охи. Парто охи. Биё. Ҳами 1500 мепарум 500 сум дига бо туғри Биҷон, метим. биҷон. Ин рӯзна Тест неки. кун. Тест кун. У вақт хеш буд. Хеш немад. Нам хеле. Хай 100% намедонам, ҳами худатон медонӣ, а? Ки Не, мара қатӣ накун. Ман ҳеч Шид нашид бад. Дигар қавлона медонӣ, охи чиз Телефон десиди. работает. Ай, ҳам дар буром сиёнаш забро, не ки ҳам аз меомада. Як хел од. Я ҳам аз зурам яй. Худо ба ми орзуот бирасонад. Аллоҳ. Охи зур барои телефонош гуфтесан. Ҳамин телефони соз Ки зад. дар буро як вайрон шав гуфтӣ. Не, хеле вайрон. Ака паги проекташ ки бинаш охи, ма ту вай накардам. Фурата ина ишам метим, ина фар надорам. Яки вай ранги телефони хича. Вай чӣ ном дорам? Хинчо. Кадом узура, изура, узура. Инами Амон уста, када цоза. инами устара ма фарқ надорам. Сад любой шаги сад фоиза. Чизи шид нашид ё ҷам ҷа. Ой телефон маш. Сбербанк а? Тинков. Шумош. Ой, худо ки. Вообще кор Ай экран шалиш кагиб да. Не? Ой рей. Чӣ алиш карагиша намедонам. Ина Вай, қавр алиш карагия. Ире. Чӣ алиш караги нест. Ора алиш кара намеша. Гуфта оли бо Ки гу? сарам мешавам ё алиш кара. Ту кадом ша ини худат номрош? Ҳа? 982 65 та 5. Иҷо ду номро. 882 65 та 5. Ай сар нам набирать. И вот цвет швак да, я? Женский. Короче. Сбербанк. Ҳашта. 982 65 та 5. Дар ҳамин Рамазон як бор мало тура фреб кардан кардан рафтан. Э, Афта. оли бумон 882 69 69 Ҳашта панҷ. 69 ҳафта 5 панҷ. та 5. Ҳашта панҷ. Як, ду, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт. Ҳашта ина. 882 69 69 5 та 5. як, ду, се, чор, панҷ. Бо ма ҳашта навиштам. Бахро. Дадош нагум чи надорам? Унам харид Омида. 8 та 5. Ҳашта панҷ. Бо ҳашт. Ин аст, самбой. Тинков да. Тинков да. Тинков. Тинков. Шо карда ака? Инами Тинков, а? Мало, телефона 100% проверка ка, ки бо нагарди биёй, мақсад. Мо проверка ша намедонам, агар туғри. Ҳайрон шид, меои, хай, одами. Тамом охи. Куписа. Гузаронди. Не, охи, буҷа. Майда надорем? Не. Карта надорем? Биё, карта қади 100 сум бизар, ка туғри. Садай се, садай се, садай чор, садай. Не, онлайн дар кор не. Карта қати бизар. Я бори сишка паруша бинам. Ин акаҷон, 1000 сум шумо да метиҳам. Шумо да 300 сум. Ин 1500 додарам. Мулло. Ҳози 1500, ина Алло. 1600 чанд сума дуруст беса 100 сум бо мо. Алло. Мепарам 500. Я шанс метиҳам. Я шанс метиҳам. Перевод какая сейчас? А, перевод кардӣ? Перевод Чи сразу лакай перевод. Перевод кардам. А, перевод ки ба. Вале телефон. Перевод кардам, дина охи мусулмон. Соли. Дурӯғ нагӯ. Ба сар нагири, сухтагӣ, пухтагӣ гуфта талгар нагири одама. Мулло, гузаронди. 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 500 сум ша бахшидимат. Байрашава вала асаби накунед, Маъзарат кард, чи надора? Хай, агар гӯш ки, ҷура. Ака, батарейка надорӣ барои? Бояд батарея дошта боша, хелаш гирон шка. Фаро шабин, гирон ши. Фарои пешабин, пешабин гирон Ай, ши. ту ку, ай, ту боло нест, фаҳмиди? Тамом, барои ака. ҳамин ту фикр накунӣ, қавқара ман тирану миёнгира. Алло. Мешкану миёнгарда. Бе бе ғараз, а? Гап нест. Майра барои сол мекунӣ, сразу мепӯшумаш. Ака, хуш омадем. Ман бирам. Ҳамун ҳами телефона ёхе, просто нарам бурбур накунаг. Ами аму телефона. Уна чӣ шад, ки маълум меша. Чӣ состе? Не, надорем охе. Не, надорем. Надори 50 сум, 100 сум? Хоб бошад, мечи ман набоша. Ҳамин. Просто жаловаться ка, пеш ман наёд, ай ман нагирифта. Майли, ака, ошид шава, ҳамоам бахшидим, ҳамурам биги, агар шавата. Ҳамо кайки мило, ҳам чи проблема шид, бегат галай обрала. Иҷада, иҷада тумада фурӯхтини причом, элаи причом. Ана. Сокалони ҷура. Чӣ причом? Ту да боварӣ кам гирифтам. Ана вай агар мебуд ку. О. Бахшидим. Хали 500 сом гирифта. Бахшидимаш. Дублим сошид. О, бахшидимаш. Дашот 100 сум дора, бигзарон. Фаҳмидӣ? 100 сом гузара. Ана чи? Худат медида ҳамҷа ма гуфти ки хай муло чаттара гуфтам вайла не соскириша. Ма кор Мақсад надорам. ма тана нагуфтам ки вайруза. Нахо она ҳам телефон ҳо буд. Я бизан ма бишканам. Обратно бишкан барои шумо ҷида ма мешканам телефоне. Ло, юра бар бачат карта мекана, ба обратно миёй, зиқ наша. Ба. Пуштам кор мекунад сенсор. О, пушам кор мекунам. Бо чӣ гирифтаги? Ана вақте ки овардӣ, ин телефонро соз мекунам, 2000 ки дига метӣ, баъд ира мегирӣ. 1500 гир додӣ, бо 2000 ки дига. Шумо мара дили мада ало наморе дар раванд. Оха, ма ака, экранаш соз мо соз мекунем, мера фурӯш. Агар як ду чиз соз мебудам, ки ма пул мекардам, мерафтам. Ау вайронам боша, мо ту да наметиемаш охе. Вайрон омада, пура хеле вайрон. Ман як хеле биёрам, мегум биёрам, биёрам. Чил? Ман лай дарамон ало бош. Машаллоҳ. Э, хеле кади, хеле соҳиби телефон шудим, мило рафтеси. Не, Мало, ман дили ман ало наандозе. 2000 тайёр ки, телефон шаб ги ба. Обратно агар ӯ телефон маъқул нашавад, 2000 метӣ, Охи ира мегирӣ, мера. ҳам телефон нол нол ё. Тамом. Ҳами ҳамо ай, короче. Тамом. Ҳами ҳамо телефон ай. 100 сум бигзарон. Просто ӯ экранаш тайёр часпондаги Пули ай. чиқора 100 сум бигзарон. И экран ти шикастаги ай Ман масалан. оли шавад сум намегзарам. Ҳамун номерда. 500 сум дигара мегзаронӣ? 500 сум дига ман худо розӣ боша, иншоаллоҳ ҳамаш мешавад. Шуд, тамом. Шумо дили ман ало. Э, бак ҷо рафтеси, ё ҳиҷа биёре. Е ҷоли. Кор дорам, ози меом. Ҷо меи миёй бо. Якам тара кор дорам, як каси на зан дест. Э, дига худо медонам, миёй намиёй дига. Ма, худованд медонад, ғайрҷо медонам, раҳ да мошин медарам ё ки чӣ хелда мерам. Одами гандара ҳеч намеша. Хай, бекор мешай ба. Чӣ ба? Хона бирем. Лаки майдака чӣ кон, чӣ кана кор ҳамун. Ман ҳеч гап не, иншоаллоҳ худо назори. Сирхак сирхак шида рӯш. Э, ҳам бега рафтан дар куре. Чӣ кунем? Мошин бармаш. Э, лора гуза заправка кунай бармаш. Ман заправка кунам. Ина кандам телефонта, бо басаша наё ҷура. Боз карда. Запчастиш кесе ҷира. 500 заправка ки мебарам, меёрмуд, мулло. 500 заправка ки мерам, меёрмуд. Бугу тамом, ус шабо фикр кунам. Оҷи мера. Мардаки? Ида чӣ мекунем? Ида чӣ? Мардаки? И чӣ мегирам? Боз инами те пеш техниса моҳи зинда мефурӯшам. Амҷо бармош. Бармош амҷо. Моҳида бармош. Ҳам пула. Эзин ҳар дуем у жук жук да меравам ё? Жук да мера. Мали, ифтор оҷа мекунем. Заправка. Э, заправка мени ягане? Ма ягон чи на заправка мегирим, на ҳичи. Биям, я одиёр ма бухонам буда битеша тамомам бишак таношта овоз дорем. Ё ки ам заправка ро ёса омада меғалта. Да ҳамин Рамазон як савоб намефурад. Ма савоб ту айодами бехона удар айодами я зандор. Я. Не, чӣ вақт надорай буда? Да я зан. Мулло, мулло, хай мардаки. Мардаки, зан мегирӣ? Ма намегирем, оғе. Ма ҳами ҳоли худаш коргаре, зе худум соз нахӯрам, несамҷо бояд дигар. Ҳамин дуташа ҳар душ ҳар бори кор мекунад, зато хоб мера. Мебанда, тегаш мерида. Астағфируллоҳ. Биадаб да, мулло. Э, чӣ хел мекунӣ? Кай Заправка. Заправка чикор мекунӣ, мулло? Намедонам, охуна мега ки мерам заправка гуфтеси. Рахат, мега ман рахат мебарам. Рахат Чӣ? мебариш. Ту чӣ хел Не, мебариш? пишма мерай? О, Чӣ хел мерай? ман хел мерам. Автобуса мешинам, мерам. Пишма наздикам буда. Кай вақте дар кор шуд, ё ин мера, ё ки автобус қати мерем, ё рахт қати мерем, гав занят шемоян ки ҳар ду бирем, бирем. Ё ки мерем гуше, ба айқапу моҳӣ қати меоян. Не, мо трафку мебарем. Пешакӣ мегем, моҳиро барем, паза тайёр кунам. Ман хона занг занам. Намерам хатитон, бре. Боз ман занг мезанам, худам моҳӣ мехарам. Нашид. Кай охи баъд мерай? Кай? Билет каса дар кора, занг бизанед, бачо, Не, бинависед. фаҳмидам, ба кай ша охи? Ба мақсад, ба рӯзашкоира кай мерай? Аз шод.